вазифаҳои асосии маркази мониторинги сейсмикии Институти геология сохтмони ба заминҷунбии тобувар ва сейсмологияи Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон пеш аз ҳама ба роҳ мондани мониторинги шабонарӯзии сейсмикӣ ба ҳисоб рафта, он сабт ва коркарди ҳамаи ҳодисаҳои сейсмикиро дар Тоҷикистон дар реҷаи вақти воқеӣ муайян намудани координатаҳои манбаи заминларза, чуқурӣ ва магнитудаи он бо истифода аз гадографҳои маҳаллӣ, инчунин ташкил ва пешбурди пойгоҳи додаҳои сейсмикӣ барои таҳқиқоти илмии оянда ва омӯзишу тайёр намудани кадрҳои ҷавони техникӣ ва илмиро дар бар мегирад. Зикр гардид ки дар айни замон дар маркази мониторинги сейсмикӣ ду навъи стансияҳои сейсмикӣ барои сабти заминларзаҳо ва муайян намудани параметрҳои онҳо истифода мешаванд. Аз ҷумла стансияҳои рақамӣ васеъ диапазонии сейсмикӣ барои сабти пайваста ва дақиқи доираи васеъи ларзишҳои сейсмикӣ аз заминларзаҳои дур то микроларзишҳо пешбинӣ гардида, маълумоти ба дастомада барои муайян ва баҳогузории режими сейсмикии минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон, омӯзиши сохтори геологии замин, фаъолиятнокии шикастҳои тектоникӣ ва гузарондани таҳқиқоти муҳандисию геологӣ истифода бурда мешавад. با استفاده از همین معلوماتی که در این مرکز میشود ما میتوانیم آینده آن تاثیراتی که از سطح زمین جنبی به بنای انشاءات کرده میشود معین کنیم. یعنی ما میتونیم در آینده این معلومات ها رو استفاده کرده اکسلگرام ها میگن، یعنی شتاب زمین جنبی است، همین اکسلگرام های سینتزی رو پیدا کنیم. یعنی صنعی، اکسلگرام صنعی که بیوسته برای حساب بنا و انشاءات استفاده کرده می شود. ҳамзамон таҷҳизот имконият медиҳад ки ларзишҳои сахти замин ва вибратсияи сохтмонҳо ҳангоми заминларза ба таври миқдорӣ ба қайд гирифта шаванд. Ин таҷҳизот суръат ва тезшавии мавҷҳои сейсмикиро дар замин сабт намуда барои баҳодиҳии хатари сейсмикӣ, таҳлили рафтори биноҳо, тарҳрезии иншооти ба заминларза устувор ва инчунин огоҳсозӣ бармаҳал аз офатҳои табиӣ, аз ҷумла фуруравии инфрасохтор ва лағжиши кӯҳпораҳо истифода мегардад. Ин иқдом барои баландбардоштани сатҳи омӯзишу таҳқиқоти равандҳои сейсмикӣ, таъмини амнияти сейсмикӣ ва омодагии муассир ба ҳолатҳои фавқулода заминаи мусоид фароҳам меорад.